Бо саломи гарм ба бинандагони меҳрубони Радиои Озодӣ, сархати рӯйдодҳост манзуратон аз студияи марказӣ. Дар 10 дақиқаи баъдӣ дар баробари дигар мавзӯъҳои 16 март аз эълони оғози моҳи Рамазон дар Тоҷикистон мегӯем. Аз Москав садҳо ҳазор муҳоҷиронро депорт карданд. Созмони Милал барои паноҳҷӯён дар Тоҷикистон ва чаҳор кишвари ҳамсояи Афғонистон миллионҳо доллар хост. Вазири мудофиа дастур дод, ки зимни даъват ба артиш аз ба истилоҳ облава истифода нашавад. Хабарҳои дигар низ ҳаст. Шӯрои уламои Маркази Исломӣ оғози моҳи Рамазонро дар Тоҷикистон эълон кард. Тибқи қарори ягона ниҳоди содиркунандаи фатво дар кишвар, моҳи Рамазон рӯзи панҷшанбеи 23 март фаро мерасад. Шӯрои уламо дар ҷаласаи имрӯз нисоби закотро 32 ҳазор сомонӣ муқаррар кардааст, ки аз ин маблағ 800 сомонӣ закот дода мешавад. Фитри рӯза 7 сомонӣ муайян шуд. Шӯрои уламо барои шахсоне, ки узри шаръӣ доранд ва наметавонанд рӯзаи моҳи Рамазонро бигиранд, 420 сомонӣ барои 30 рӯз фидия муайян кард. Гирифтани рӯза аз рукнҳои панҷгунаи дини ислом ба шумор меравад ва зиёда аз 90% аз аҳолии Тоҷикистон пайрави ин дин мебошанд. Вазири мудофиаи Тоҷикистон дар пешорӯи оғози мавсими даъвати баҳорӣ ба артиш бо ҳайати фармондеҳӣ ва комиссарони ҳарбии кишвар мулоқот кардааст. Вазорати мудофиа дар вебсайташ хабар додааст, ки Шералӣ Мирзо бо таҳлили даъватҳои қаблӣ дар баробари баъзе пешрафтҳо аз фаъолияти бархе аз комиссияҳои даъватӣ нигаронӣ кардааст. Вазир дастур додааст, аз ҳама гуна қонуншиканиҳо зимни даъват, аз ҷумла роҳҳои ғайриқонунии ҷалб ва ҷиноятҳои хусусияти коррупсионӣ дошта, ҷилавгирӣ шавад. Ҳамчунин супориш шудааст, ки вобаста ба муроҷиати шаҳрвандон сари вақт қарор қабул гардад. Даъвати баҳории наваскарон ба сафи артиш дар Тоҷикистон таи моҳи апрел ва май идома карда, соли ҷорӣ ҷавонони солҳои таваллуди 1996 то 2005 сафарбар мешаванд. Дар даъватҳои гузашта шикоят аз ҳолатҳои маҷбуран ба артиш ҷалб кардани ҷавонони бемор ва бо шеваи гуногун зери фишор қарор додани наздикони ҷавонон тақрибан аз ҳама минтақаҳои кишвар ба дасти Радиои Озодӣ мерасид. Маҷлиси намояндагон дар Тоҷикистон тарҳи созишнома бо як муассисаи байналмилалиро тасвиб кард, ки яке аз ҳадафҳои он беҳтар кардани аҳволи зиндагии 100 000 сокини кишвар мебошад. Дар ҷаласа дар рӯзи 15 март вакилон ба тарафдории қабули созишномаи тақрибан 38 миллион долларӣ бо Бунёди байналмилалии рушди кишоварзӣ рай доданд, ки барои мутобиқ кардани деҳоту муассисаҳои кишоварзии Тоҷикистон ба гармоиши кураи замин равона мешавад. Тарҳи мазкур, ки иҷрояш имсол оғоз мегардад ва то соли 2030 идома мекунад, аз ҷумла ҳадаф дорад зиндагии тақрибан 100 ҳазор нафар дар 400 деҳа дар вилоятҳои Суғду Хатлон ва ноҳияҳои тобеи марказро беҳтар кунад. Дар Тоҷикистон то кунун садҳо ҳазор нафар фақиру қашшоқ ба ҳисоб мераванд ва муҳтоҷи кӯмак ҳастанд. Тақдими хабарҳоро идома медиҳем. Аз Москав дар як соли гузашта ҳудуди 400 ҳазор муҳоҷирони ғайриқонуниро депорт карданд, ки ин рақам нисбати соли 2021 50% бештар мебошад. Дар ин бора Олег Баранов, сардори сарраёсати Вазорати корҳои дохилии Русия, дар Москав зимни ҳисоботаш дар маҷлиси шаҳрӣ маълумот дод. Дар ин муддат барои ба роҳ мондани муҳоҷирати ғайриқонунӣ 106 парвандаи ҷиноятӣ боз шудааст. Мақомдори рус мегӯяд, соли гузашта ҳузури шаҳрвандони хориҷӣ дар Москав 26% камтар шудааст, аммо боз ҳам аксариятро шаҳрвандони Тоҷикистон ва Ӯзбекистон ташкил медиҳанд. Шумораи зодагони Тоҷикистон дар Москав соли 2022 191 ҳазор нафар будааст. Тибқи омори пешниҳод намудаи низоми давлатии иттилоотии ба қайдгирии муҳоҷират, ин рақам беш аз 27 фоизро аз теъдоди умумии муҳоҷирон ташкил додааст. Шумораи шаҳрвандони Ӯзбекистон бошад, тақрибан 231 ҳазор нафар ҳисоб шудааст. Комиссариати Олии Созмони Милали Муттаҳид дар умури паноҳандагон хостори кӯмакҳои нави ҷомеаи ҷаҳонӣ ба беш аз 5 миллиону 200 ҳазор аз муҳоҷирони Афғонистон шудааст, ки дар Тоҷикистон, Эрон, Покистон, Ӯзбекистон ва Туркманистон зиндагӣ мекунанд. Шабия Манто, сухангӯи Комиссариати Олии Созмони Милал дар умури паноҳандагон, дар нишасти хабарӣ гуфт, аз он сабаб ки Афғонистон бо бузургтарин ва бадтарин буҳрони башарӣ дар ҷаҳон рӯбарӯ аст, шаҳрвандони ин кишвар хоҳони ҳимояти бештар аз сӯи ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳастанд. Баъди ба сари қудрат омадани Толибон дар августи соли 2021, даҳҳо ҳазор афғонистонӣ ватани худро тарк карданд. Созмони Милал соли гузашта низ хоҳони кӯмаки 623 миллион долларӣ ба паноҳандагони афғон дар кишварҳои ҳамсоя шуда буд, аммо акнун мегӯяд, ки танҳо 52% аз пули дархостшударо дарёфт кардааст. Вакилони Сенат, палатаи болои парлумони Ӯзбекистон, тарҳи қонун дар бораи қонуни асосиро тасдиқ карданд, ки роҳро барои бори севум раиси ҷумҳур шудани Шавкат Мирзиёев боз мекунад. Расонаҳои давлатӣ рӯзи 15 март матни қонуни мазкурро нашр карданд, ки бар асоси он бояд райпурсии умумӣ дар бораи тарҳи нави конститутсия ва ё қонуни асосии кишвар рӯзи 30 апрел сурат бигирад. Палатаи поёнии Маҷлиси Олии Ӯзбекистон тарҳи қонунро ҳафтаи гузашта тасвиб кард. Интизор меравад, ки тарҳи нави қонуни асосӣ дар Ӯзбекистон бо раъи аксарият қабул шавад. Дар ин сурат Шавкат Мирзиёев, ки давраи дуввуми раёсати ҷумҳурии ӯ идома дорад, ҳақ пайдо мекунад бори саввум ҳам дар интихоботи президентӣ ширкат варзад. Бар асоси қонуни асосии ҳозира, ӯ ин ҳақро надорад. Дӯстони меҳрубон, дар ин қисмати барнома оиди қурби асъори хориҷӣ дар Тоҷикистон маълумот медиҳем. Имрӯз арзиши рубли русӣ 1 сомонӣ поин омадааст. Бонки Миллӣ барои 16 март 1000 рублро 143 сомониву 50 дирам нишон медиҳад, 1 доллар 10 сомониву 91 дирам ва 1 евро бошад 11 сомониву 51 дирам таъин шудааст. Бинандагони азиз, расидем ба поёни нашри навбатии Сархати рӯйдодҳо. Ташаккур барои ҳамроҳӣ. Дар давоми рӯз Ахбори Озодӣ тақдиматон мешавад. То мулоқоти баъдӣ, барори кор.